در магазини мо аксия буд Redmi Note 13 где-то я моҳ пеш аксия гирифтем. бо клиентҳо гуфтанд ки ака аксия кунем, мо успеҳ накардем харидорӣ кунем. барои шумо бо як моҳи дига Redmi Note 13 ва Redmi 12 ра да аксия сар додем. телефонҳои мо чӣ хеле гуфтем 6990 рубл сар мешаванд, то iPhone 15 Pro Max ҳаста. И 16 Pro Max уже ҳамин рӯз буромад, метавонед магазини мо харидорӣ кунед. дар номерои рӯи экрандаги алоқа мебироед, оператору оперативни ҷавоб медиҳад. Салому алайкум одамое ки моро тамошо доранд ва пеш аз ҳама илтимос мекунем ки дар видеоята лайк монад, дар комментария ягон чи агар нависанд нависед ва дар канал обуна шуда монед ки ҳатман видеои хеле абзорҳои нав аяла рафтан мегирад. телефонҳои Redmi 12 ва телефонҳои Redmi Note 13 уже бо дар аксия рафтаисад то охири ҳамин моҳи сентябр. шумо метавонед ба нархи 856 агар дар нархи 11990 рубл харидорӣ кунед, нархиш ки буд 12990 рубл, телефоне ки 4128 буд 11500 рубл, ба нархи 10500 рубл харидорӣ кунед. рангҳои кабуд ва сиёҳ аст. ҳолни овардаген даққати шумо да вақса 20 та овардаген ки харидорӣ кунед, успеҳ кунед дар нархи арзон. ва телефони Redmi Note 13 памяти 828 13990 рубл, 828 бошад 14990 рубл кардаген ва нархи 856 бошад 15990 рубл. метавонем телефона ба нархи арзон харида бо соҳиби як таи дига туҳфаи шарики дига шавед. дадри падарко дадри шарикҳо бошад падаркҳои наушникҳои беспроводной, машинкаҳо универсали, соатҳои 2x1, наборҳои 3x1 ва наушникҳои беспроводной калон аст. AirPod Max Pro WC5 ном дорад. ва ду таи дига телефон мондаги уже якташ буромада, як таи дига мондагии телефон. да успеҳ кунед соҳиби телефони арзон шуда бо телефони шарики падаркадор шавед короче. ва абзор карда мегзарем. видеоро то охирча тамошо мекунем. пеш ин нархҳои ёша гуфтан ба шумо Redmi A3 тавсия метавонам барои одамое ки мисол просто WhatsApp ё ки YouTube, Telegram истифода мекунанд, барои бозии навигатор такси савед наметавонам. телефони арзон телефони Redmi A3 ки дар байни моделҳои Redmi астай ва ин телефон уже дар даруни комплектатсияш арзавата 20 зарядка, кабели оригинал ай компания Redmi хидаш ва ин бошад телефон хичаки дизайнша хитон бинем ва баҳотен. телефон 90 Гц, телефони арзон, як ҷои зарядкаш Type-C 90 Гц экранаш кор мекунад ва аккумулятораш боша 5000 мАч ки бо ҷои зарядкаш хай гуфтем Type-C. так дизайнаш айда камера ибората ки якташ 16 мегапиксел, дигимаш боша 8 мегапиксел ки и дополнительная камераш мешава. видеоро тамошо кунед, нархҳои дига телефонҳорани гап мезанам барои шумо. телефони Tecno Neo Power 6 се чизи хуб дорад. 33 ватта 20 зарядка дорад, 7000 мач батарейка дорад ва процессор бошад Mediatek Dimensity, процессор бошад Mediatek Helio G 99 Ultimate. се чизи хуб дорад ва оперативка бошад 16256 гигабайт памят дорад. NFC падешка мекунад ва телефона ҳозир барои шумо инавӣ карда мегзарем. телефон дизайнаш ҳамихе дизайн дорад, дар рӯш пленка ҳаста, барои рӯш пленка ҳаста, чиқоли прозрачни ва як таи дига 33 ватта 20 зарядка дадри коробкаш мешавад. ҳамихе дизайн дорад. камтар барои бозӣ кардан телефони бақуввата ки нархошон 15990 рублай, памяти 828 856 бошад 16990 рублай, 17490 рублай ки телефони Tecno Neo Power 6. процессор гуфтум Mediatek G99 Ultimate, 7000 мач батарейка, 33 ватта 20 зарядка. основной камераш бошад 50 мегапиксел, фронтальни камера бошад 16 мегапиксел. NFC падешка мекунад. телефони Tecno Spark 20 Pro Plus. ин телефон дизайнша ба шумо нишон метавонам. пешаи ҳама комплектша гап мезанам. дар даруни комплекти ин телефон зарядник, кабел, скрипка, даже стеклое ки лавош плавни гаштагиай ҳастай ва инчунин тайга чихоли прозрачни айдарни комплекти хидаш мебурад. ва ин боша дизайни телефонаш шумо нишон метавонам ки хитон бинед дизайни телефона чихелай плавни экран боша, экранаш
гаштагиай. Телефон экранаш 120 Гц кор мекунад. Барои игравои телефон агар дар кор бошад, телефони арзон тавсия метавонам телефона ва блок питанаш боша, и телефона чавата буд, ростига 33 ватта. 33 ватта, 1 соат 30 минут да. 33 ватта 23 зарядка дорад ки 1 соат 30 минут телефон айнол то 100% пур мекунад. Камераш 108 мегапиксел аст. Телефони Samsung A35 ва A55 шумо дар комментария навишен ки ҳамин дута телефона шумо да обзор карда бигзарен. Шумо да ҳамин телефон интересен ё ки не. И просто ранги сафед ва ранги сиёҳ аст. Акамон просто заказ кардам Samsung A55 запечатни барои ҳавай ҳуй намекунем телефони Samsung A55 ва анаҷа бошад телефони Samsung A35 барои шумо ҳуй карда мегзарем. И телефонҳо да дрёв кор мекунад, процессор бошад Dimensity 1380, оперативка 8/128 ва 8/128 мешавад, 8/156 ва 8/128 мешавад ва дизайнаш ҳам хел Samsung A15, A25, A35 ва A55 пашҷамашон яхе дизайн дорад. И корпуси бошад пластмас, ҷои калонкаи поён да дриомониам кор мекунад, калонкаш да об намедорад, ҷои заряднаш Type-C, 120 ГГц Full HD плюс экранш кор мекунад, 50 мегапиксел основной камераш, фронтални камера бошад 16 мегапиксел ва датаига сим-карта мебарад. ва телефони Samsung A35 нархош бошад ҳозир ай чанд ҳазор сар мешавад, ай 24500 рубл сар мешавад, 8/56 бошад 26990 рубла метавонед магазини мо харидорӣ кунед, бо соҳиби якта дига падаркаи зард шавед. Телефони Poco X6 Pro. Телефон барои игравои, барои бозӣ, навигатор, такси, доставка, барои любой чиза телефона савай метам. این تلفن چند بار ابزار کردگم در بالاش بسیار گام نمیزنم. کامپلکتش گام میزنم در این کامپلکتش کابل اورجینال و بلوک 67 وات داره که در بین 20 دقیقه اینول تا 100% تلفنتون 100% پول پر میکنه و در این کامپلکتش باید دیگه داره چخولی چورنی در این کامپلکت خودش میبره پروست تلفن رو میخری یگان چیز دیگه از خود زیادی نمیکنی پروست هم میگی اکتیوات میکنی استفاده میکنی و تلفن 64 مگاپیکسل کامera 5000 мАч батарейка, ҷои зарядтак Type-C, калонкош, стереодинамика, ҳамаи боло, ҳамаи поён мехонад. Ва нархҳои телефонҳо боша ай 26490 рубл сар мешавад то 29990 рубл. Яъне 8/56 ва 12 ва 512 гигаш мешавад телефона. Poco X6 Pro. iPhone 16 Pro Max. Не, телефон наомадаги, короче, ранги зардаш, не ки 16 Pro Max ан чиста монанде ҳамиай. Ранги зардаш иҷада бошад 90 ГГц экранш кор мекунад, заштаи чангу хок дорад, поддержкаи NFC мекунад ва оперативкаи 8 ба 256 гай. Ке телефони нав, оли ба наздикӣ ёрам обзор карда ба пурраги камтар омӯзем шад. چی هسته چی نیست همشه یاد بگیریم درجه چی هسته و شما دا ابزار کرده میگذاریم و اینجا دوازی تلفن نامدگی نمیدونم پروسسورش چیه چند مگاپیکسل پروسس پیش شما هر چی نگیم افتاده و اینجا باشه یک آخران تلفن ریالمی نوت 50 پامیت 64 تگه و پامیت 4/128 تگه میشود یا باشد 90 ГГц экранш кор мекунад, 13 мегапиксел фронтальный камера, основной камераш бошад, основной камераш 13 мегапиксел, фронтальный камераш бошад 8 мегапиксел ва и бошад 4/128 ранги кабуд ва ранги 36 дар наличка метавонед ай магазини Риафон заказ кунед. Адрес мо бошад метро Бутырская, выходи 4, торговый центр Зеленый. Касоне ки дар Москва метавонед адрес мо биёянд ва касоне ки дар дига шаҳрҳои Россиян ва омада наметавонанд Москва ё дар Тоҷикистон дар номерои рӯи экрандаги алоқа бураянд, соҳиби телефони арзон шида ва соҳиби бактаи дига падарка шаванд. Агар ки дар дига шаҳрҳои Россия ва дар Тоҷикистон боше, мо шумода равон карда метавонем ба тариқи самолёт Тоҷикистон. Дар муддати 3 рӯзи корӣ мерасад 700 рубл мешавад пули доставка. Ва агар ки дар дига шаҳрҳои Россия бошед, толка ба почта равонтон карда метавонед ва выдачаи пункти ҳамун почтатон мерену телефонтонро қатъиян падаркаш паҳочат мекунед. Дар номерои рӯи экрандаги алоқа бурайду соҳиби телефони арзон ва падаркаш шавем.
саломату хонаобод бошем ва дар ҷа бошад Real Avia аста метонен телефона билета ба нархи арзон харида ранги ҳами ако паспортона мебиёем месупореду як тая дига билети арзон гирифта Тоҷикистон ё дигар шаҳр Россия дигар шаҳрҳои Россия парвоз карда ва Дубай хоҳам Дубайам харида мери дам мегирӣ мебиёд. Акай Ҳусейн дар номерои рекламдаги 925 371 дар номерои рекламдаги 925 371 03 88 алоқаи имрӯ Акай Ҳусейн ма дар як билети арзон дар кор. Тамом. Саломату хонаобод бошед.